салом дӯстон, имрӯз мо дар мавзӯи садамаи як самолёти хурд ки дар байни кӯҳҳои Анд рух додааст суҳбат мекунем. ҳоло шумо мефаҳмед ки бо мусофирони зиндамондаи ин самолёт чӣ рух додааст ва чӣ қадар вақт дар байни ин кӯҳҳои сард бе ягон шароит зиндагӣ карда, барои зинда монданашон бо кадом мушкилиҳо рӯбарӯ шудаанд. سیزدهم اکتبر سال 1972 دسته ورزشگران رگبی اوروگوای از شهر مونته‌ویدئو به شهر سانتیاگوی دولت چیلی روانه شدند. در وقت پرواز از سبب تومن زیاد لیاچیک‌ها کوه‌های بلند را ندیده به کوه برخورده به صدمه دچار می‌شوند. روز یکم بعد صدمه از 45 مسافر 32 نفر زنده ماند. самолёт дар баландии 4000 метр ба садама дучор шуд. дар чунин баландӣ ҳарорати ҳаво то минуси 40 градус хунук мешавад. вақте ки самолёт аз радар гум шуд ва дар фурудгоҳи шаҳри Сантьяго фуруд наомад, наҷотдиҳандагон ба кофтукоп шурӯъ карданд. баъди ҷустуҷӯҳои зиёд наҷотдиҳандагон на самолётро меёбанд ва на мусофиронашро. рӯзи дуюм шаби якум барои ин одамон як даҳшат буд. одамон фиғон бардошта ба ҳалокат мерасиданд. ба ғайри тарсу ваҳм ва захмҳои гирифтаашон онҳоро боз хунукии сахт азият медод. рӯзи дуюм боз 4 одами дигар ба ҳалокат расида 28 нафари дигар зинда монд. одамони зиндамондаро боз як хатари дигар таҳдид мекард. инро дар илми тиб гипертермия меноманд. аз сабаби хунукии зиёд ҳарорати бадани одам паст шуда, рагҳои хунгарде ки ба пӯсти бадани одам наздик аст, хунро суст гардиш медиҳанд. аз ҳамин сабаб хун ба узвҳои дарунии одам кам мерасад. дар ин ҳол ҳарорати бадани одам поён рафта, мумкин аст ки дил аз тапидан боз истад. рӯзи сеюм
дар давоми 3 рӯз 28 одами зиндамонда аз гуруснагии зиёд беҳаракат мешуданд. яке аз мусофирон бо худ каме шоколади сиёҳ дошт. он миқдори ками шоколадро онҳо байни худ, яъне 28 нафар, баробар тақсим мекунанд. лекин барои чунин варзишгарон ин гуна хӯрок умуман таъсир намерасонид. рӯзи сеюм ба болои сари онҳо ногаҳон самолёте мегузарад. онҳо боварӣ доштанд ки ин самолёти гузашта онҳоро дидааст, лекин мутаассифона не. аз сабабе ки ранги самолёти ба садама дучор шуда сафед буд ва боз барф болояшро маҳкам карда буд, ёфт кардан ё дидани ин одамон бисёр мушкил шуда буд. рӯзи чорум. дар бисёрии барф нигоҳ накарда онҳоро ташнагии сахт азият медод, чунки агар чӣ қадар зиёд барф хӯранд, ҳамон қадар хатари поён рафтани ҳарорати бадан зиёд мешавад. чӣ хеле ки мо дар аввал гуфта гузаштем, поён рафтани ҳарорати бадан метавонад дилро ва дигар узвҳои дарунии инсонро аз кор мононад. яке аз мусофирон тунукаи алюминийро гирифта ба воситаи ӯ барфро об мекард. лекин аз сабаби хунукии зиёд барф дер об мешуд. онҳо дар як шабонарӯз аз ҳама зиёд то 1 литр об мегирифтанд ва ин миқдори ками обро кам кам тақсим карда менӯшиданд. ба ғайри ташнагӣ онҳоро боз гуруснагӣ азият медод. аз гуруснагии зиёд яке аз ин одамон ба хулосае меояд ки аз бадани одамони ба ҳалокат расида, яъне мурдаҳо, порчаи гӯште бурида хӯрад. Нам нужно что-то есть, или мы умрем. Карлитос. Я отрежу кусок мяса от одного из пилотов. рӯзи панҷум. аллакай 5 рӯз паси сар шуд, лекин ягон ишора барои наҷот ёфтанашон набуд. онҳо ба хулосае меоянд ки қисми дигари порашудаи самолётро рафта кофта ёбанд, чунки дар он қисм бағоҷҳо ва радиои самолёт қарор дошт. бо воситаи радиои самолёт мумкин буд ки бо наҷотдиҳандагон ба алоқа баромада ёрӣ талаб кунанд. лекин мутаассифона онҳо қисми порашудаи самолётро наёфта ба ақиб бармегарданд. рӯзи даҳум. чанд нафари дигар то рӯзи даҳум аз гуруснагӣ ба ҳалокат расиданд. рӯзи даҳум яке аз ин одамон хеста ба рафиқонаш мегӯяд: мо аз гуруснагӣ ба ҳалокат мерасем. барои зинда мондани мо ба организми мо сафеда, яъне белок лозим аст ва белок дар ин ҷо фақат дар ҷасади рафиқони мурдаи мо қарор дорад. мо бояд аз гӯшти бадани рафиқони ҳалокшудаамон хӯрда қувва гирем. ба ин одамон хӯрдани гӯшти рафиқонашон хуш наомад, лекин гуруснагӣ онҳоро маҷбур кард ки ба ин кор даст зананд. рӯзи 11. онҳо аз даруни самолёт як радиои хурд ёфта ва ба воситаи оҳанпора мавҷқапак тайёр карда хабару ахборҳоро гӯш мекарданд.
ногаҳон бо воситаи радио фаҳмиданд, ки наҷотдиҳандагон кофтукобро манъ карда ва ин одамонро мурда эълон карданд. ин хабар онҳоро бисёр дилшикаста ва ноумед кард. онҳо ба хулосае меоянд, ки аз оне ки дар ин байни кӯҳҳо аз хунукӣ ва гуруснагӣ ба ҳалокат мерасанд, худашон роҳ ёфта худро наҷот диҳанд. рӯзи 17 шаби 17 ногаҳон як овози даҳшатнокро мешунаванд. ин овоз овози фаромадани тарма буд. аз кӯҳ тарма фаромада самолётро зер карда маҳкам мекунад. 8 нафар аз норасоии ҳаво дар таги тарма ба ҳалокат мерасанд. акнун шумораи зиндамондагон ба 19 нафар расид. лекин барои одамони зиндамонда фаромадани тарма бисёр хуб шуд, чунки тарма самолётро маҳкам карда дигар шамол ва хунукӣ намедаромад. ҷои хобашон каме ҳам бошад гарм шуда буд. рӯзи 43 то рӯзи 43 боз 2 нафари дигар ба ҳалокат расида, дар умум 17 нафар зинда монд. онҳо дигар тоқати интизор шудани наҷотдиҳандагонро надоштанд ва ба хулосае меоянд, ки тайёрӣ ба наҷоти худашон бинанд. аз латапораҳо ва рӯйпӯшҳои сидениҳои самолёт барои худ либос ва курпа медузанд. аз 17 нафари зиндамонда 3 нафар бо худ лавозимотҳои даркориро гирифта ва боз як миқдор гӯштро аз бадани рафиқони ҳалокшудаашон ҳамчун хӯрок бурида бо худ мегиранд. рӯзи 61 ин 3 нафар барои наҷоти ҷони худ ва рафиқонашон ба роҳ баромада бо мақсади ёфтани ягон шаҳр ё ҷои одамгузар равона мешаванд. вақте ки онҳо ба баландии 5000 метр баромаданд, аз норасоии оксиген дигар роҳ гашта наметавонистанд. онҳо бисёр азоб мекашиданд, чунки аз як тараф хунукӣ, аз дигар тараф беҳаракатӣ ва норасоии нафас азияташон медод. рӯзи 63 онҳо ба қулаи баланди кӯҳ наздик мешуданд ва фикр мекарданд, ки агар ҳамин баландиро бароянд, аз он тараф ягон деҳа ё ягон ҷое ки одам зиндагӣ мекунад вуҷуд дорад. лекин не, вақте ба болои кӯҳ мебароянд, чунин манзараро мебинанд.
баъди дидани ин манзара худро барои марг тайёр карда буданд, чунки дигар чӣ кор кардану ба куҷо рафтанашонро намедонистанд. баъдтар ба хулосае меоянд ки яке аз рафиқашонро ба ақиб ба назди самолёт равон кунанд ва хӯроки ӯро 2 нафар бо худ гирифта роҳро идома диҳанд, чунки онҳо фаҳмиданд ки роҳ на кам аз 1 ҳафта вақт мегирад. рӯзи 64 ин 2 нафар аллакай якчанд рӯз шуд ки дар хунукии сард роҳ мераванд. мушакҳои баданашонро аз хунукӣ дигар ҳис намекарданд. дар фикри ин 2 нафар танҳо як чиз мегузашт: ба ҷои даркорияшон зинда мерасанд ё не. рӯзи 69 9 рӯз сипарӣ шуд аз вақте ки онҳо аз назди самолёт ҳаракат карда буданд. ногаҳон шаршараи оби равонро мешунаванд ва аз шунидани овози шаршара бениҳоят хурсанд мешаванд ва давида ба назди об рафта каме об нӯшида мехоҳанд ки дам гиранд. ногаҳон аз дигар тарафи соҳил мардеро бо аспе мебинанд ва ба тарафи он мард фарёд зада кӯмак талаб мекунанд. лекин аз сабаби овози баланди шаршараи об онҳо якдигарро нашунида ва он марди аспакӣ нопадид шуда аз пайи кори худ равона мешавад. вақте ки он мард кӯмак нокарда нопадид шуд, онҳо бисёр ғамгин шуданд, чунки дигар ҳаракати роҳ рафтанро надоштанд. ин 2 марди афгор боз як шаби дигарро дар лаби соҳили дарё рӯз мекунанд. рӯзи 70 саҳар барвақт яке аз ин 2 мард аз хоб хеста мебинад ки марде аз дигар тарафи соҳил оташ гирён карда ба чӣ коре машғул аст ва давида ба назди соҳил рафта ба сӯи ӯ фарёд мезананд. лекин боз аз сабаби овози баланди дарё якдигарро намешуниданд. аммо ин дафъа марде ки аз дигар тарафи соҳил қарор дошт, як коғазу қаламро ба болои санг печонида ба тарафи онҳо ҳавола медиҳад ва ӯ дар коғаз чунин суханҳоро менависад: самолёти мо дар байни кӯҳҳо ба садама дучор шуд. мо аз давлати уругвай ҳастем ва 10 рӯз мешавад ки ман бо рафиқам пиёда ҳаракат дорем. рафиқам ба бемории сахт гирифтор шудааст. дар назди самолёт боз 14 нафар дӯстони мо ба кӯмак эҳтиёҷ доранд. ҳолати ҳамаи онҳо бисёр бад аст. мо бояд ҳар чӣ зудтар аз ин ҷо бароем, чунки бисёр гурусна ва бемор ҳастем. аз шумо илтиҷо дорем ки зудтар наҷотдиҳандагонро хабар диҳед. баъди навиштани ин суханҳо коғазро бо санг ба тарафи он мард мепартояд. он мард навиштаи ӯро хонда дарҳол ба аспаш нишаста равон мешавад барои хабар додани наҷотдиҳандагон. баъди якчанд соат наҷотдиҳандагон ва рӯзноманигорон омада ин 2 нафарро наҷот медиҳанд. баъди наҷот додан рӯзноманигорон яке аз саволҳои муҳимро аз онҳо мепурсанд. савол чунин буд: как вам удалось выжить? Что вы ели все это время? Мы не будем отвечать на этот вопрос. одамоне ки дар назди самолёт буданд тавассути радио мешунаванд ки наҷотдиҳандагон он 2 рафиқашонро наҷот додаанд. хурсандии онҳо ҳадду канор надошт.
наҷотдиҳандагони давлати Чили равон мешаванд ба наҷоти 14 нафаре, ки дар